Ассалому алайкум, бардораи азиз. Ҳамаи шуморо хушомадед мегӯем ба канали Толибов, ба авиакасаи Толибов. Бардораи азиз, як хушхабар аст. Амро мехостум ки ба шумо бирасонам. Акнун шумо метавонед ки нархи билета ҳамагӣ 11000 рубл харидорӣ кунед аз шаҳри Москва ба шаҳри Душанбе. Билет бениҳоят арзон шуд, бардоро. Некем аз шаҳри Душанбе ба шаҳри Москва нархи билетҳо беҳад қимат шидаги, бардоро. Аз ҳама арзонаш дар моҳи январ, яъне ки аз Душанбе ба Москва 31 январ 31 числое ки 22200 рублай, бардораи азиз. Агар бигӯем ки числои 24, 25 ё 27 аз 24000 сар мешавад то 28000 рубла. И ай Душанбе ба Москва омаданай. Аз Москва ба Душанбе рафтан дар моҳи январ бениҳоят арзон шудагай, ҳамагӣ 11000 рубл. Ина бардораи азиз, рақамҳо дар рӯи навор ҳаст. Дар ҳамин рақамҳо WhatsApp дорем, метавонем муроҷиат кунед. Соати кори мо аз соати 7 саҳар ба вақти Москва то соати 10 шабона ба вақти Москва мебошад. Дар ҳамин вақт шумо метавонед занг занед, саволотона пешниҳод кунед ва билет харидорӣ кунед. Ба шаҳри Бохтар бошад 9700 рублей. Ҳамин қадар хушхабар буд имрӯз мехостум ки ба шумо бирасонам. раҳмат мегӯям барои дастгиритон, барои боваритон, барои бардорои ки боварӣ карда билет мегиранд, дастгирӣ мекунанд, комментариҳои хуб менависанд. ҳаматонда ҳазор раҳмат, бардораи азиз. Бо ягон хабарои хубе ки шид, билетҳо арзон мешавад ё қимат мешавад, ягон изменение мешавад, ҳатман шумода хабар карда мерасонем. ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. Хайр то видеоҳои оянда.